5,5 ҳазор сомона доставка установкаш буда. Дарозаш 4 буда, баландиш 2,80 буда. 2,80 баландиш. Ин чи? Ина чанд гуфтан доред? 3300. Доставка установка дадурнаш. 3300 доставка. Ҳама чиз установка дадурнаш буда. Номеро телефонаш 93 93 822 59. Ин каврот чанд пул мешавад? 1400 а? 2,5 да 3,5 а? Краскашам дадурнаш. Краска оли кадаги неста, мана ҳозир тайёр шид, мана. Аммо агар даркор боша, аммо рақамҳои гуфтагӣ да муроҷиат кунед. Любой хел тайёр мекунам метиҳам. Разбирать, собирать меша. На оли краска гаги неста, ҳозир тайёр карда, на ҳозир гифтесам. Дарвозаи калонай. Ака нарх чанд пул? 3700 сомон. 3700 а? Чанд ба чанд? 2,70 ба 3,60. 3,60. 2,70 ба 3,60. 4000 сомон а? 4200. 4200. Бо ранг мезанем, оли золотой палатой мезанем. Номер телефона чанд ай? 93 93 148 148 51 51 38 38. Заказ куна вай мекунӣ, қабул мекунӣ. На дарвоза бача. Ин чанд метра, чанд метра? 4,30. 4,30 а? 2,60 баландиш. 2,60. Ин ино чанд пул ака? Ин калитка палиткаш ин калон дарвоза 4500 сомон. 4,5 ҳазор а? Дарвозаи калонай. 4,5 ҳазор сомонай. 5 метра? 5 метра дарвоза буда. 4200 а? 4 метр ба 3 баланд. 4 метр баланди 3. Баландиш 3. Трактор медуря, КамАЗ медуря, барои ҳавои мухтиш кардаги. Барои трактор КамАЗ даромадан да? О, калон дарвоза. Ама ин сиёш чи? Ин сиё 4300 сомон, калитка, палитка ҳамаш. Ҳамаш аст. Ин баъд каротатон чанд пул ин карот? Ака, ин карот чанд пул? Ин диван, ин 750 сомон ин диван. 750. Болиш бай дора, матрас дора не? Не, матрас 180 сомон ва отдельно. Отдельно? 180 сомон. Общий чанд қа меғалта? Общий агар матрас кати мекунам, ки мумкин 950 меғалта. 950 меғалта. İlyos.